салому алайкум бародари азиз. Ма гав зада истодам, шумоне ки гӯш накадестем бо диққат гӯш кунед. ман ҳама қадар 3 сол кор кардам, азоб кашидам, заҳмат кашидам, бугем кор кардам, ба ман ҳечи фоида накард, ҳечи фоида накард. аз 100% ман ба 1% омад. ман 18 сола шудам. ман худам акун гав задастам. шумо бисёртон фикр мекунед ки ман ба ягон кас ёд додастам. ман худам гав задастам. ман дигар қатъи акай берӯз, акай шӯҳрат дигар кор намекунам. ҳама қадар кору боре ки ман кардам, ҳамаша ово хӯрдан, ово чаридан гаштам. ман ҳичи, ман чӣ? ҳозир якун ман барои худам, ово барои худшон. иншоаллоҳ ҳама кор нағз мешавад. Ассалому алайкум бародаро. Рости гап айхом бедор шудам. Дидам ки олиям бисёр аз сторис оиди танқиди Абдурозиқ. Бародарҷоно, илтимос бием бас кунем, бием дигар сторис накунем, барое ки слишком бисёри бад шид ва мазиқ шидестам ки ҳамон додара ҳамаамқа танқид кардестай. Илтимос бародаро, ма видеора ба ӯ хотире накардам ки мақсад ҳамамон дар болош чапа шавем. Ман просто обиднам шуд ки 3 сол ман меҳнат кардам, нав реале вақти кор кунем шид ки ҳам хеле кор шид. Таваккалш ба Худо ҳарчи бод обод. Ман барои ӯ видео кардам ки мара дар уҷа танқид кардан, таҳқир кардан, угрожат кардан, гуфтан ки намеrai маҳкам некунем фалон кор. Не ки гузашт рафт ҳамаш. Бием бародаро, тонем дастгирӣ кунем, натонем нарасем ҳамон додара. Агар ман хайп мехостам нашоти ҳамин тема, оли 10 та видео буд дар ютубам. Дигар ягон видео намебурам ва дигар ягон видеом дар ютубам нест ғайри ҳамон. Таваккалтон ба Худо, раҳмат.